рӯзи сешанбе дар шаҳри Анкара мардеро дастгир карданд, ки дар назди сафорати Амрико дар ин шаҳр тирандозӣ кард. фарди номаълум аз автомат 9 тир холӣ кардааст. дар бораи талафот ва ё осебдидагон гузориш нашудааст. ин ҳодиса чанд соат баъди қатли сафири Русия дар пойтахти Туркия сурат гирифт. Андрей Карловро ҳангоми ифтитоҳи як намоишгоҳи аккосӣ куштанд. вақти суханронии сафир, ҷавоне дар либоси расмӣ сафирро чанд тир зад. худи ӯро ҳам баъдан куштанд. мақомот гуфтанд, ки Мавлуд Олтинтош корманди 22 солаи полис буд, вале он рӯз кор намекард. ба бинои осорхона бо санади расмиаш ворид шуд. тирандозӣ дар пеши чашми хабарнигорон сурат гирифт. ӯ дар пушти сафир буд. аллоҳу акбар фарёд мезад ва мегуфт, ки шумо мардуми бегуноҳ дар Сурияро куштед ва подоши онро мегиред. туфангашро берун кашид, аввал ба сафир тир андохт ва сипас ба хабарнигорон. мо аз тарс худро рӯи фарш андохтем. ҳамсари сафирро барои шиносоии ҷасади шавҳараш ба сардхона бурданд. ҳамсаре, ки пеши чашмони занаш кушта шуд. Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, шаби душанбе дар мулоқот бо Сергей Лавров, вазири умури хориҷӣ, гуфт, ки ҳамла кори дасти ҷинояткорон буд ва посухи Русия ба ин сахттар кардани мубориза бо терроризм мешавад. ин ҷиноят бешак як иғвое барои ба ҳам задани ҷараёни беҳбуди муносиботи Русияву Туркия ва барои ба ҳам задани ҷараёни сулҳ дар Суриya аст, ки Туркия, Русия ва Эрон пеш гирифтаанд. барои ширкат дар гуфтугӯи сеҷонибаи вазирони умури хориҷии се кишвар дар бораи Сурия, вазири умури хориҷии Туркия рӯзи 20 декабр ба Москав омад.